Ассалому алайкум мухлисони азизи YouTube канали Маъмур Азия. Имрӯз рӯзи панҷшанбе навор кардем буқои калон, буқо барои бастан, буқачаҳо, савдошидагиш, нархҳои аниқ аниқ навор кардагием. Баъд моли майда, гӯсфандҳои баррадору қучқор навор кардагием. Якта якта лайка монда, видеоро то охир тамошо кунед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман подписаться кунед. Рафтем. Савдо шуд буқаи калон 10 300 савдо шид, бор кардаистам. 360 кило живой вес доштааст, 360. Иша 10 300, иша 11. Я ҳарчи аҷоя гирифтагиада. Ишам савдо шудааст, ишам 11 000 харидем, мега 11 000. На буқаи тарғел як тамошобин буқои 8000, 7000 пурсидагӣ буд. Мана как раз 8000 гуфтеста, савдо мешидааст, то 7000 бозор кард, мега. Буқаи средний. Ана буқа барои бастан, қадаш пасттараю, лекин миёнаш дарозай. 83 гуфтеста, бо савдо мешидааст, 7600 кардаиста, мега бозор. Буқа барои бастан. На буқаи средний 6500 савдо мешавад, 56, 57 бозор кардаистай. Буқаи средний. На буқаи зард, пародаш хубай, 6000 мега, савдо мешидааст, то 5,5 бозор карда истодагия, мега, оли надодааст. На соҳибаш. Буқа савдоши чӣ? Ози пурсем. Бачаи хушрӯ. Мулло, чанд савдоши? 6600 кардааст, бозор надодем, фурӯхтаиста. Nechi chiqdi? 245 kilo. 245. Савдо шидааст дута буқача. Наиша 4400 гирифтагиай, наиша бошад 4700 савдо шидааст. Анаи бухаи ала 305 кило бромад, 305. Ина бухаи калон омад тарғузу. 408 кило биромадааст. 410 шидина, 410. На буқа бо килои аниқ фурӯхтаиста, 305 кило живой вес дора. 10 000 гуфтаисти догиай, 9000 саҳар пурсидааст, додагӣ набудааст, ҳозир пурсидагиам нест, мега. Буқа барои бастан, фарбетар аю, ҳоли тайёр нестай, бо фарбе мешава ҳоли. Буқаи калони хароб савдо шудестай. 9000 бите мега, соҳибаш мега 9300 ай ҷои пулгириш. Буқаи хароб барои бастан. Ҳоли кашокаш доранд. 300 сум ба оинда. На буқаи калони фасон 16000 ай нархаш савдо мешидааст бо. Намедонам яке. 16. 16? 14000 бозор карда истай мега. 14000 кардааст бозор. 490. 490 кило. 490 кило живой вес доштааст. 16000 15000 мега пулгириш. Ҷои пулгириш 15 14000 бозор карда истай. Савдо шуда иста дута буқа барои бастанай. 19800 ҳар душа карда истай бозор. 19800 дутара якҷоя. Мана иш пародаш зур буда, дигарашу қане. Ишам созаю. Нисбат ба и ҳамтарак чия? Бетарозу ай, бетарозу савдо шудааст. Nechta ho'kiz bor aka bu yerda? Ikkitaydi, birini sotdim aka. Bitta shu qoldimi? Necha qilyapti buni? 380 kilo qildi, 10,5 qildi. 380 кило живой вес 10,5 гуфта истодагиай. Qancha qildi buni? 10,5 deyapman, 11 deb 12 deyapman. Ha, 10,5 qilishi, ha? 10,5 bozor kardagi shay. Sotganingiz qancha edi? Shuncha bor edimi? Bundan moyda edi aka. Necha kilo edi u? 316 da qildi. 316 nechaga sotdingiz? 94. 94 yataydigasha фруктay 316 кило живой вес доштааст. Нархи вай фруктагиш. Egasi bu akamiz mana. Nay buqa o'zi savdo shid 10800. Hozir tarozi burda mebinем чанд кило мебурояд. Agar na'mat qilmaga bo'lsa boraman, bo'ldimi? Сесаду ҳафтоду ҳафт кило живой вес. 378 кило. 378. 378. Савдо шид мана якта буқача, якта ғуноҷин. 32,50 мана иш савдо шидай. Боз як минут. И ғуноҷин а? Я 300 харидаги. 3100 сомонӣ. Манаи газелай бозори коммунизм чӣ мебаранд? Барашлобод коммунизм мол бемаранд. Ҳамаи касоне ки мол бурданӣ ҳастанд занг бизанед. Рақамҳоро гап зан ака. 93 320 78 88. Мана касе мол бурданӣ Барашлобод коммунизм занг мезанед. Гӯсфанди баррадорай. Бараш хеле калон шидагиай. 2500 савдо мешава бо очабача. Бозор 2000 пурсидестай мега. Гӯсфанди баррадор. Чанд пул гуфтен? 2300 савдо мешава бо. Бозор чанд кард? 1900 бозор пурсидестай. На гӯсфанди баррадор 1800 савдо мешава. Барашу гӯсфандишу қадар хуб неу. 14-15 бозор пурсидестай мега. Чу бачара. Мана гӯсфанди баррадор 2500 савдо мешава бо 2000-2050 сомон бозор кардестай. Қушқори калони фарбе 2800 мега савдо мешава бо 2400 бозор кардааст. Ана қушқори калони дига 3500 мега бо савдо мешидааст, 2500 бозор кардааст. Қучқори чорӣ чорсола будааст. Ана қучқоро, қучқорои оптом. Калонош 2000, майдатарош 1800 савдо мешавад. Бо майдаош 2500 мега бо савдо мешаванд.